таи 2 рӯз боз комиссияи салоҳиятноки конфедератсияи футболи осиё омодагии варзишгоҳи Кулоб арена ва инфраструктураи шаҳри Кулобро ҷиҳати баргузор намудани бозиҳои хонагӣ дастаи равшани шаҳри Кулоб дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои 2 бозбинӣ намуданд. масъулини комиссия аз конфедератсияи футболи осиё Валид Муҳаммад, Мусо Тоҳир ва дигар масъулони федератсияи футболи Тоҷикистон аз варзишгоҳи Кулоб арена иншооти ёрирасони варзишгоҳ дар вақти баргузории бозиҳо, сатҳу сифати чаманзори варзишгоҳ, меҳмонхона, фурудгоҳ ва дигар мавзеъҳои вобаста ба ташкилу баргузор намудани бозиҳои марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои 2 дидан карданд. ҷаноби Валид Муҳаммад зимни боздид аз варзишгоҳи Кулоб арена ва дигар иншооти зарурӣ изҳори қаноатмандӣ карда, барои боз ҳам омода шудани варзишгоҳ ба майдондориҳои марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои 2 ва бартараф намудани баъзе аз камбудиҳои ҷойдошта ба роҳбарияти дастаи равшан тавсияҳо дод. акнун масъули комиссия оид ба сафари худ ба шаҳри Кулоб ва иншоотҳои пешниҳоднамудаи дастаи равшани Тоҷикистон ба комиссияи конфедератсияи футболи осиё ҳисоботи махсуси худро пешниҳод мекунад. масъулини конфедератсияи футболи осиё хулосаи аниқи худро оид ба роҳандозӣ шудани марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои 2 барои дастаи равшани шаҳри Кулоб баъдтар нашр мекунад. ёдрас мешавем ки дастаи равшани Тоҷикистон варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанберо ҳамчун майдони иловагӣ барои иштирок дар Лигаи Қаҳрамонҳои 2 пешниҳод кардааст.